хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 4 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. кухни баняш дар дохили хона аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. подвал ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 29 микрорайон 6 сотиқ заминай хона дуошонага 7 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни баняш дар дохили хона аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 400 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи фархор 12 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, ошхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро сурохчина фурӯхта мешавад. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе райони рӯдакӣ 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни баняш дар дохили хона аст. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. нархаш 300 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи хӯросон 10 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. кухни баняш дар дохили хона аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 120 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 10 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро сурохчина фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш деҳаи навобод 8 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. 3 дар хонаш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. 2 дар хонаш без ремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.